BMW E60 соли барориш 2008. намуди бернаи мошин. ин 4 парвоникои пеш. ин намуд аз қафои мошин дӯстон азиз. 4 парвоникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. тамом. дохили салон 4 электропакет, ойна чош электроника, коробкаш автомат, робот дӯстон, бортош компютер, климат-контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. Калиташ стоп стар. ин ба гриф сидени. ҳозир боз пробегшам мефаҳмем. 342 000 километр пробег. ин ҳолти салони мошин. боз инҷа люкам дорад. сидениёш лифт. ин ҳолти салони қафои мошин дӯстон азиз. мотор 2.8 сӯзишвориш бензин, расходаш 10 литр 11 литр ва 100 километр мегардад. ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 135 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 606 20 02. Toyota Corolla Verso соли барориш 2007. мошин вагонни. ин пешанда 4 парвоникои пеш дӯстон. намуди берунаш. ин намуд аз қафои мошин. қафош миём 4 пахроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, мультирол, рӯлошлиф, коробкаш автомат. инҷа CD плеер дорад дӯстон. калиташ стоп стар. мана пробегишам ҳозир мефаҳмем кини. пробег хай маълум не. ин ҳолти салони мошин. дута сидениҳои пеша ба гриф сидени. ин ҳолти салони қафои мошин. пробегаш 240 000 километр дӯстон. мотор 1.8 сӯзишвориш бензин. расход чанде? расход номаълум. сосиам мошин вагони сили ҳайкали дидаги не. ин ҳолти мотори мошин. нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 959 00 89. Toyota Avensis соли барориш 2006. намуди бернаи мошин. мошин вагонди дӯстон. ин намуд аз қафои мошин. қафошанда ин 4 пахроникои қафо. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник. инҷа CD плеер дорад. инҷа боз сентр замок дӯстон. наворотош ҳаст. ин ҳолти салони мошин. дута сидениҳои пеш абагриф сидени. ин ҳолти салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш бензин.
расходаш 10 та 100 дӯстон. این ҳолати матори мошин. нархи мошин 105000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 797 72 72. BMW соли барориш 2009 дӯстон. манин намуди бернаи мошин. این пешанда 4 парроникои пеш. манин намуд аз қафои мошин 4 парроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаи пешаш электроника, коробкаш автомат D+ дӯстон. инҷа CD плеер дорад, кондитсионерош кор мекунад, ду сиденияи пеша багриф сидени, мультирол, рулош лифт, калиташ стоп старт, пробегаш 191000 км пробег. сиденияш кожни, ҳам сидения лифт дӯстон. сидения лифт. ин боз люкам дорад. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2, сӯзишвориш бензин. расходаш 10 та 70-80 км мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 95000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 334 0004. Opel Astra G соли барориш 2003. манин намуди бернаи мошин дӯстон. ёдовар мешем ҳуҷҷатош яксолина, ҳам ойнаҳои сиёҳшишаш, ҳам санҷиши техникӣ яксолина дорад. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 25000 км пробег. дӯстон мультирол чӣ хеле ки дида истоде. ин ҳолати салони мошин, аввали сидениҳо хеле рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 инжектор, сӯзишвориш бензин, танҳо бензин будааст. расход чанда? расходаш 10 литри 100 км зиёдтар мегардад. гусосиям, яъни ҳолати мотори мошин. ёдовар мешавем задни передни камера дора ин мошин. нархи мошин 60000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 836 76 66. 93 836 76 66.